салом дӯстони азиз, оз як навора дидам, бетараф истода натонистам, хостам ки ба шумо подписчикои худам, ба обуначиҳои худам гӯшвас кунам. Ина бинем ки чӣ қадар дар интернет фреб мекунам. Айноми Душанбе Сити мақсади веҳаме ки дар телеграм канали мо подписатсия кунем, мо ба дар оянда шумода пул метем. Нигоҳ фреб мехайна, я апамона гӯш мекунем, боқи хулосамона худмон мебарем. Худованд ёру мададгори ҳамамон. Душанбе Сити пул доданашро барои аъзошавӣ дар гурӯҳи Телеграм рад кард. Чанд рӯзи охир корбарони Телеграм аз пайдо шудани гурӯҳҳо бо номи Бонки Душанбе Сити шикоят доранд, ки ваъда медиҳанд барои дохил кардани 100-200 корбар ба гурӯҳ пул медиҳанд. Дар ин месенҷер даҳҳо гурӯҳ бо номи Душанбе Сити аст, ки ҳамашон аз рӯи як нақша кор мекунанд ва гӯё барои илова кардани аъзои нав ба гурӯҳ пул медиҳанд. Масъулини Душанбе Сити банк ин масъаларо расман шарҳ дода гуфтанд, ки ин гурӯҳҳо бо банк робитаи надошта сохтаанд. Банк дар саҳифаҳои расмии худ ба сокинон муроҷиат карда гуфт ба ҳар гуна гурӯҳҳои шубҳанок ворид нашаванд ва дар ҳолати дидани саҳифаҳои қалбакӣ ҳатман онро огоҳ кунанд. Ёдовар мешавем, ки қаблан ҳам қаллобон аз номи ширкатҳо ва шахсиятҳои машҳур сокинонро фиреб дода барои иҷрои шартҳои гуногун барояшон пул ваъда мекарданд. Дар робита ба ин мақомоти Тоҷикистон аҳолиро ҳушдор дода буданд. Ва ба бародарони мо дар Москва ҳастанд, нафароне мехоҳанд ки граница бигзаранд, ина ширкати Муҳиддин мегам мо рафта омадаистем, шукри худо тинҷай границае ки мо мерем, мега меоем тинҷай 100% мега бо ихоқа шинос шидаги мега қатишон шиносем, мақсад мебаранд, соқ саломат гардонда меоранд. шумо ҳам соҳиби документ шеду, кор кунену соҳиби маблағ шену, бо соқ саломат гашта ба ватан биёед. барори кор мардуми ғариб худованд нигоҳбонтон боша, худованд қувваттон буда, сабртон буда, соқ саломат ба пеши падару модар, ба пеши зану фарзандтон барбигардед. ширкати Муҳиддин дар хизмати ҳамаи шумо.